Ҳоҷи Қосим биё, Мансур файроду дора Ҳоҷи Қосим. Ҳар нафас панди наве дарси наве омӯхта, рӯзи дигар як хатои дигаре сар мекунам. Боз дар дасти Садрдин Човандоз. Ҳаракат ки Човандоз, байрақи боло. Якта палисос, 450 сомон пул. Рӯзи дигар як хатои дигаре сар. Боз дар дасти Садрдин Човандоз. Ҳамин мухлисо ака Ҳоҷи Қосим мегӯянд, ки ҳам биза бигира ку як бор намоиш дахича. Ҳаракат ки Човандоз, байрақи боло, якта палисос, 450 сомон зам шид. Боз дар дасти Раҳмоддин Човандоз. Ҳаракат ки Човандоз, якта палисос, 200 сомон аз номи раиси Бегиҷон, 200 сомон аз номи Сайданвар. Байрақи боло мегзарони Човандоз. Фарёде зи дасти фалаки ҷома кабуд, ёрони маро ягон ягон омада буд. Ханда табзар Ризоӣ. Эгар қоидаи фалак ҳамин хоҳад буде, як рӯзи дигар навбат ки мо хоҳад шудим. Ризо, мухлисот мегӯянд, ки мо амуро нигаҳ дорем, Ризо. Эй асрори фалак ро бигузор то донем, ин ҳарфи муқарнат аҷабе мехонем. Бигузор ки бинем паси парда ки ҳастем. Боз дар дасти Ривоҷиддин Човандоз аз ҷамоати Тавлдара ноҳияи Сангвор. Шавем ҷовидон ёмонем, ёне шавем ҷовидон ёмонем. Эй азизон, эй азизон, чу кафтаро ҷур бошем, эй азизон, эй азизон, эй азизон, эй азизон, Боз дар дасти ғанимат Ризоев. Ҳар нафаси мо. Боз дар дасти Назрдини Ризоев. Нафаси мо. Бо Хамза Ризо Човандоз. Ҳозир якта палисор 200 сомон аз номи раиси Бегиҷон, 200 сомон аз номи Сайданвар, 50 сомони дигар зам шида буд. Назирдин Човандоз аз деҳаи Сайдон ҷамоати Сағирдаш ҳалол партов. Қанда Табза Ризоӣ. Ҳаракати Човандоз якта чори сирка байрақ қарай поён. Боз дар дасти Сулаймоншоҳ Човандоз аз ҷамоати Сағирдаш бо аспи Шорамазон, асп бо номи Карол. Боз дар дасти Сулаймоншоҳ Човандоз ба ҳадаф нарасид. Ҳар нафаси мо ғанимат, ҳар нафаси мо. Сулаймоншоҳ биё инҷа. Ҳадияро ҳар забононем, ғанимат ҳар нафаси мо, ғанимат ҳар нафаси мо. Ҳайҳа зинда бошед меҳмонҳо, хуш омадед. Ба ҳама шумо табрик шуморида. Боз дар дасти Зиёратшоҳ Човандоз аз ҷамоати Вахё ноҳияи Сангвор. Ризо, хуш омадӣ, Ризо! Ризо! آن یاری ستمگاری من ستم به جانم کرد و رفت. آن یاری ستمگاری من ستم به جانم کرد و رفت. همه جفای زندگی بر سرم بگذاشت تا برفت. ای عزیزان، ای عزیزان، غنیمت هر نفسی ما، غنیمت هر نفسی ما. چرنا چمپیونی تاجیکستان های بابوزکشی. هم زبانانیم غنیمت هر نفسی ما، غنیمت هر نفسی ما. بله بله مهمان خوش آمدید. ҳозир якта чорисирка қарай поён буд. Зиёратшоҳ Човандоз аз ҷамоати Вахё ноҳияи Сангвор ҳалол партов. Якта пилта 200 сомон пул буд. Назирдин Човандоз аз ҷамоати Сағирдаш бо номи Черна, чемпиони Тоҷикистон оид ба бузкашӣ. Бахшиш ака Наҷмуддин даст. Садриддин Човандоз қарай поён айки Човандоз. Якта мошини ҷомашӯӣ аз номи Садриддин аз Кулумбай боло қарай поён айки Човандоз. Боз дар дасти Мансур Човандоз аз ҷамоати Сағирдаш Кулумбай боло. Боз дар дасти Мансур Човандоз аз ҷамоати Сағирдаш бо аспи Рустам, асп бо номи Калагӯш. Мансур ҳаракат ки ҳам мухлисот худшон болои мошинҳой меданд. Якта мошини ҷомашӯӣ аз номи Садриддин аз Кулумбай боло. Боз дар дасти Мансур Човандоз аз Кулумбай боло. Боз дасти Мансур. از نامی حاجی نعمت‌الله دکتر با 200 سومانی دیگر زم شید. حرکت که چاونداز در نامی منصور چاونداز. رضا حرکت که رضا هوا تره نگه دارن رضا. حرکت که چاونداز. یک تا ماشین جامشوی از نام صدردین چاونداز. 200 سومان از نام حاجی نعمت‌الله دکتر در نام منصور زمشید. حرکت که چاونداز. دستی صدردین چاونداز از جماعت سغردشت با اسب حاجی سیم‌الدین از با نام چارنی بومیر. حلالش گفته استماع. حاضر یک تا ماشین جامشوی از نام صدردین از کلمبای بالا بود. صدردین چاونداز از کلمبای بالا با اسب حاجی سیم‌الدین از با نام چارنی بومر حلال پرتاب. قندا تبزد صدردین چاونداز. یا سالم تبگیر. اسب چلدره 200 سامان دیگر در بالاش بود از حاجی نعمت‌الله. باز در دست یونس چاونداز. اسب چلدره با اسب چلدره. اسب یکه اعظم از دههای پشور. اسب یکه اعظم از دههای پشور. صدردی بیا سالم توگی صدردی. خوشرو گذاشت نکی. سالم چی بود؟ سالم اگم زنه بچه. واقعا رد چرا به اکن اصلا ندادم اعلام کنم. از نام صدردین چاونداز 200 سومان از نام حاجی نعمت‌الله دکتر. صدردین چاونداز از کلمبای بالا جماعت سقدش حلال پرتاب با اسب حاجی سیم‌الدین از یکی یونس از برآورد کو با اسب پشور قطی. در بیرق یک تا میکسر 200 سومان پول بود. یونس چاونداز از جماعت سغردش کشلاق کلمبای بالا با اسب اعظم حاجی اعظم از جماعت چلدره دههای پشور حلال پرتاب. هندا تبزه یونس چاونداز. سالمی قرارم گوه بچه. یک تا کورپای کاری کلان. ای بچه کسی قمچینی افتاد باشه بیارش که هم قمچینی یک آدم دیگه گم شده است. نام اسب استقلال دست هم یونس پرتوفتگی است. عبدالرحمن چاونداز خوش آمدی. باز در زمین چاونداز حرکت کرد. پول از نام حاجی سعید بیگ از کلمبای بالا بیرق بالا حیوانی چاونداز. بعد قره بیرق بالا 1000 سومان پول از نام حاجی سعید بیگ از کلمبای بالا. باز در دستی ریواجیدین چاونداز از جماعت تالدره ناحیه سنگوار. رضا حرکت. باز در دستی ریواجیدین چاونداز. Ризо ҳаракат ки мухлисо дев нашидан. Ризо қандо табза Ризое. Чанд сомон? Бача касе партов сомон нигаҳ кун. Ривоҷидӣ човандоз қандо табзаӣ сангвора зинда кардӣ. Неки мухлис надорам и сангвор. Эй мардум, эй! Човандоз ҳаракат ки 1000 сомон пул аз номи ҳоҷи Саидбек аз Килумбай боло байрақи боло. Акай Шафӣ мардума балечикӣ ки акай Шафӣ. Дар дасти Черна. Черна бо аспи давлат аз деҳаи Камчат. Боз дар дасти Черна чемпиони Тоҷикистон оид ба бузкашӣ. Аспи давлати салом аз Килумбай боло. Қандо табза Черна 1000 сомон пул аз номи ҳоҷи Саидбек буд. Назарди човандоз бо номи Черна ҳалол партофт. Бо аспи давлати салом аз Килумбай боло. Ҳозир 1000 сомон пул буд аз номи ҳоҷи Саидбек. Назарди човандоз бо номи Черна чемпиони Тоҷикистон оид ба бузкашӣ бо аспи давлати салом аз Килумбай боло ҳалол партофт. Қандо табза Черна. Човандоз ҳаракат кун. 1000 сомон пул аз номи човандозои ҷамоати Сағирдашт. Човандоз ҳаракат кун. 1000 сомон пул аз номи човандозои ҷамоати Сағирдашт. Тарои поён мегзаронӣ. Муфарраҳ ҳаракат ки Муфарраҳ. Ризо ҳаракат ки Ризо. Ҳамаи ҷа тира мухлисӣ омадан аз ҷамоати Сангвор. Аз деҳаи Сайдон инчунин аз шаҳри Душанбе омадаам Назрдини Ризоро бинед. 1000 сомон пул буд. Назрдин човандоз чемпиони Тоҷикистон оид ба бузкашӣ бо номи Черна машҳурай. Бо аспи давлати салом аз Килумбай боло ҳалол партофт. Қандо табза Черна. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Бисёр маъракаро гарм кардӣ. Ҳамаи лаққаё ҳам Сағирдашт пушти Черна шинохтагиян. Любой лаққая мегӯй Сағирдашт ҷой. Ҳозир 1000 сомон пул буд аз номи човандозои ҷамоати Сағирдашт. Абдусаттор човандоз раиси федератсияи пойга ва бузкашӣ ноҳияи Сангвор. Қандо табза Саттор човандоз. Човандоз ҳаракат кун. Байрақи боло якта кам 400 сомон пул. Ака, 1000 сомон да дарун шай. Барои баъд пеш нагар. Хуш омадӣ. Хафагӣ накунам, биган ки бош шавад. 1000 сомон я бистатор човандоз. Човандоз ҳаракат кун. Як такав 400 сомон. Акай Аҳмад. Ҳаракат ки човандоз. Як нохунаш кина. Мухлисош омада гибдан. Акай Файзалӣ. Бیا بیا ببرای بیا. ҳаракат ки човандоз. Як та ҳозир як такав 400 сомон аз номи ака Аҳмад буд. Наҷмиддин човандоз аз деҳаи Пастиро ҳалол партофт. Қандо табза акай. Боз дар дасти Назардин човандоз аз ҷамоати Махиё деҳаи Савзихар бо аспи Саид Гадоев. Ҳалол, эй молодец. Кроволовка. Акобири черна ҳай ки акобири черна ҳама тира нигаҳ доранд. Солимои лашкарӣ хуҷаин шуд. Боз дар дасти Сулаймоншоҳ човандоз. Назардини Ризо ҳай ки ки ҳама тира нигаҳ доранд. Ризо ҳаракат кун. ҳозир Назардин аз ҷамоати Махиё деҳаи Сабзихар бо аспи Саид Гадоев аз бо кличкаи Заҳр ҳалол партофт. Хандо табза Назардин човандоз. Заҳрам заҳрай. Боз дар дасти боз дар дасти Меъроҷиддин човандоз аз ҷамоати Сағирдашт бо аспи Шорамазон соҳиби маърака. Фарзанди баҳорони гулистона ман. Фарзанди борони гулистона ман. یه پیوندی نیالانی گلستان منه. باز در دستی دولتبек چовандоз. باز در دستی دولتبек چовандоз аз ҷамоати Сағирдашт деҳаи Сайдон. آب گیلی من نباشد از پشته پسته. давлатбек бо кличкаи Чури Аваз. یه خاکی بلندی سغردش جانم منه. آب گیلی من نباشد از پشته پسته. ҷамоати Тавдара ноҳияи Сангвор хуш омадӣ акай Одам. یه فریاد کیم لیمای مکمل میشید. ای چرخی فلکمه به دستی مادر میشید. مادر مریش تنابی عمرم میداد. مادر مریش یه دورانی گذشته بازش سر میشیده نرود یه آدمی خوبه اشناگی نرود تو نگدای کی به دولت بیرسید تو نگدای کی به دولت بیرسید 3 سال گذرد بوی گداگی نرود 100 سال گذرد بوی گداگی نرود یورمی خندو تازه نصرالدین چوبانداز از دههای مرغک جماعت سردشت با اسب حاجی میر محمد اسب با نام دوبای خندو تازه نصرالدینی رضا های که رضا شریف شریف باز در دست محمد شریف چوبانداز از جماعت سردشت دههای سفیدورون جوان بخت بزه بودی ستانه و مانندی بهاری گلفشانه در پیر میگرد امروزه ولی در یاد هم باقی جوانه باز در دست رحمان علی چوبانداز از کلمبای پایان باز در دست رحمان علی چوبانداز از کلمبای پایان با اسب رازی بیگ اسب با نام عرب باز در دست رحمان علی چوبانداز از جماعت سغردش کلمبای پایان مالادس مالادس با خدا راحت کی هدا تفضل رحمان علی چوبانداز بسیار نمایش خوب داده شده. باز در دست رحمان علی چوبانداز از جماعت سغردش کلمبای پایان باز در دست حسن‌الدین چرنا حرکت که چوبانداز بزم ما یک جایم هندو تفضل جانبی چوبانداز یه صحبتی دم میگردم آسایم رحمان علی بیا اینجا چوبانداز سوار شد که از پایان بالا ماشین میشود. 2000 сомон. Бебаша. Партофтан 2000 сомон аз номи рафиқҳои Ҳоҷи Саймиддин аз ноҳияи Данғара ва Восе. Э, сағира! Э, бача, як тату гап зан. Ман микрофона гап зан. Пашорта. Аз номи рафиқҳои Ҳоҷи Саймиддин 2000 сомон, ки бо гап нашавад, ки фаҳмад бо барои инҷа бо мошин ҳаст. Ҳамун сумашидо 2000. Боз дар дасти Яқуб Човандоз. Човандозо сувор шуд, ки баъди қара байрақи боло автомашина мешавад аз номи ҷуроҳои Ҳоҷи Саймиддин аз ноҳияи Данғара Восе. Сум шай, сум шай, суми мошин. Ҳозир якта микроволновка буд. Ҷонибек Човандоз аз ҷамоати Сағирдашт, қишлоқи Килимбаи поён, байрақи боло ҳалол кард. Қандо табза Ҷонибек Човандоз. Ҳаракат ки Чованд баъди чори гӯсфанд автомашина аз номи ҷураҳои Ҳоҷи Саймиддин аз ноҳияи Данғара Восе байрақи боло мешавад. 2000 сомон пулай. Боз дар дасти Наҷмиддин Човандоз аз деҳаи Пастиро. Боз дар дасти Мансур Човандоз аз ҷамоати Сағирдашт, Килимбаи боло. Ҳаракат ки Човандоз. Боз дар дасти Мансур Човандоз аз ҷамоати Сағирдашт, деҳаи Килимбаи боло бо аспи Ҳоҷи Неъматулло. Рызо инам мухлисаш бине. Рызое, э, Рызое. Қандо табза Рызо, бисёр намоиши хуб додӣ. Рызо, биё инҷа. Рызо, инҷа биё. Меҳнати хуб кард. Бисёр намоиши хуб додӣ, биё инҷа, Рызо. Аз бо номи Сиган аз ҷамоати Сангвори ноҳияи Сангвор. Барои ҳамин Назрдин бисёр намоиши хуб дод. 200 сомон тӯҳфа аз номи болельщикои Рызо. Қандо табза Рызое. Човандоз аз ҷамоати Сағирдашт бо аспи Ҳоҷи Аҳмадҷон, асп бо номи Хулиган. Ака Аҳмадҷон худаш самолёта, аспаш Хулиган. Човандоз, ҳаракат кун. Байрақи боло якта автомашина аз номи ҷураҳои Ҳоҷи Саймуддин аз ноҳияи Данғара, ноҳияи Восе. Ҳаракат ки човандоз. Ҳозир якта чори гӯсфанд буд. Муфарраҳ човандоз аз ҷамоати Сағир аз ҷамоати Сағирдашт бо аспи Ҳоҷи Аҳмадҷон асп бо номи Хулиган ҳалол партофт. Човандоз ҳаракат ки байрақи боло якта автомашина боз дар дасти Назрдини Черна. Боз дар дасти Назрдини Черна бо аспи нави Ҳоҷи Саймуддин. Ҳозир аз номи ҷӯраҳои Ҳоҷи Саймуддин якта автомашина буд. Назрдин човандоз бо номи Черна чемпиони Тоҷикистон оид ба бузкашӣ ҳалол партофт. Асп бо номи Ангел аспи Ҳоҷи Саймуддин. Ҳозир якта автомашина буд аз номи ҷӯраҳои Ҳоҷи Саймуддин аз ноҳияи Данғара, ноҳияи Восеъ. Черна човандоз бо аспи Ҳоҷи Саймуддин асп бо номи Ангел ҳалол партофт. Қандо табза Черна. Ҳозир қарои поёни ҳатта чори гӯсфанд буд. Муфарраҳ човандоз аз ҷамоати Сағирдашт бо аспи Ҳоҷи Аҳмадҷон асп бо номи Хулиган ҳалол партофт. Қандо табза Муфарраҳ човандоз. Маҳмад Шариф дар қараи поён ҳалол партофт. Ҳозир якта автомашина буд аз номи ҷӯраҳои Ҳоҷи Саймуддин аз ноҳияи Данғара, ноҳияи Восеъ. Назрдин човандоз ҳаракат ки байрақи боло якта барзагов аз номи Хирсаншоҳи Штур. Эш, Спартак, Спартак Штура имрӯз мебаранд. Човандоз ҳаракат ки якта барзагов аз номдай. Човандоз ҳаракат ку. Ку зинда, барзагови зинда аз номи Хирсаншоҳи Спартак. Агар Штура имрӯз баранд. Муҳаммад Довуд боз дар дасти Довуд Хуҷа човандоз аз ҷамоати Сағирдашт бо аспи Қурбони Валӣ. Боз дар дасти Черна аз номи Хирсаншоҳи Спартак дар байрақ якта гови барзагови зинда. Боз дар дасти Черна. Боз дар замин. Боз дар замин. Дар байрақ якта барзагов. Боз дар дасти Наҷмуддин човандоз аз деҳаи Пастиров ба ҳадаф нарасид. Дар номи барзагов дар болои барзагов 200 сомон пул зам шид аз номи Сайданвар аз ҷамоати Сағирдашт. Асп аспи шери Ҳикоятов буд, аз бачаҳо Шерафгани Ҳикоятов аз деҳаи Пастиров. Боз дар дасти Тоҳир. Аз номи Хирсаншоҳ Сайдалиев бо кличкаи Спартак якта барзагови зинда байрақи боло мегзаронӣ. Дар болои барзагов 200 сомон пул аз номи Сайданвар аз ҷамоати Сағирдашт. Ҳаракат ки човандоз якта барзагови зинда байрақи боло мегзаронӣ. Боз дар дасти Черна. Черна. Аспи Ҳоҷи Саймуддин аст бо номи Ангел. Боз дар дасти Назриддини Черна, чемпиони Тоҷикистон оид ба бузкашӣ. Ҳаракат ки човандоз, якта барзагов, 200 сомон пул. Барзагов аз номи Хирсаншоҳи Спартак, 200 сомон пул аз номи Сайданвар аз ҷамоати Сағирдашт. Боз дар дасти Черна. Сулаймон, аммо ака Сайдамира бу асп я дамда. Тор човандоз аз ҷамоати Тавилдара, ноҳияи Сангвор, раиси федератсияи пойга ва бузкашӣ ноҳияи Сангвор. Боз дар замин, боз дар Боз замин. дар замина, човандоз, ҳаракат кун. Э бачо, касе қамчин ёфта боша, ба ҳам пеши мошина биёраш қамчин. Тур якта барзагов, барзагови зинда аз номи Сайданвар, дар болои барзагов 200 сомон пул зам шид аз ҷамоати Сағирдашт. Боз дар дасти Саймуддин човандоз бо кличкаи Ҷерик, Ҷерики Сангвор, бо аспи Илёс аз ҷамоати Вахиё. Асп бо номи Бобур. Черна. Саймуддин, биё инҷа. Акай Саймуддин, бисёр хуш омадӣ, акай Саймуддин, хуш омадӣ. Ҳозир якта барзагов, 200 сомон пул буд. Назриддин човандоз бо кличкаи Черна, бо аспи Ҳоҷи Саймуддин, асп бо номи Ангел ҳалол партофт. Хандо табза Черна. Бо аспи Ҳоҷи Саймуддин, асп бо номи Ангел. Черна, бисёр хуш омадӣ. Ҳозир як барзагов аз номи Хирсаншоҳ Саидалиев, 200 сомон аз номи Саиданвар. Назриддин човандоз аз ҷамоати Сағирдашт бо кличкаи Черна, дар ҷумҳурӣ Черна бисёр машҳур мард, бачо. Молодец. Бо аспи Ҳоҷи Саймуддин, аст бо номи Ангел ҳалол партофт. Қандо табза Черна. Боз ҳамҷа бо байрақ гардида. Боз дар дасти Садриддин човандоз. Ҳозир қара чия? Қарара гап зад. Голикшо қарара гап зад чия? Боз дар дасти Сайқурбон човандоз аз ҷамоати Сағирдашт, деҳаи Чухкак. бо аспи Сайҷон аз деҳаи Чухкак. Човандоз ҳаракат кун. Байрақи боло 2000 сомон пул аз номи бачаҳои Ҳадита. Олиям овоз ту паста бачаҳои Ҳадита. Ҳаракат ки човандоз 2000 сомон пул аз номи бачаҳои Ҳадита байрақи боло мегзаронӣ. Қандо табза Сайқурбон човандоз аз ҷамоати Сағирдашт деҳаи Чухкак. Мардуман аҷиқе баша така инҷа несте. Ризо аюсунай Ризо ҳайка. Ризоҳо ҳама тира нигаҳ доранд. Човандоз ҳаракат ки 2000 сомон пул аз номи бачаҳои Ҳадита. Бачаҳои Ҳадита ку овоз бибароред. Ҳозир як таъдиёл буд. Сайқурбон човандоз аз ҷамоати Сағирдашт деҳаи Чухкак бо аспи Сайҷон аз деҳаи Чухкак ҳалол партофт. Қандо табза Сайқурбон човандоз. Тоз дар дасти Назирдин аз ҷамоати Вахиё. Човандоз ҳаракат кун. Човандоз ҳаракат ки 2000 сомон пул аз номи бачаҳои Ҳадита. Човандоз ҳаракат ки ай номи бачаҳои Ҳадита. Бачаҳои Ҳадита 2000 сомон пул. Сағирдашт деҳаи Камчак ва аспи Шоҳрамазон соҳиби маърака асп бо номи Карол. Ҳозир аз номи бачаҳои Ҳадита 2000 сомон пул буд. Хурсандшоҳ човандоз аз ҷамоати Сағирдашт деҳаи Камчак бо аспи Шоҳрамазон Карим. Ҳозир 2000 сомон пул аз номи бачаҳои Ҳадита буд. Хурсандшоҳ човандоз аз ҷамоати Сағирдашт деҳаи Камчак бо аспи Шоҳрамазон соҳиби маърака ҳалол партофт. Асп бо номи Карол. Чека биёр Хурсандшоҳ, чека биёр. Чека ки биёр. Боз дар дасти Юнус човандоз аз ҷамоати Сағирдашт деҳаи Килимбай боло. Боз дар дасти Юнус човандоз бо аспи Шодӣ аз деҳаи Чухкак асп бо номи Гитлер. Хурсандшоҳ чека биёр Хурсандшоҳ. Ҳозир аз номи бачаҳо буд. Хурсандшоҳ бо аспи Шоҳрамазон асп бо номи Карол ҳалол партофт. Қандо табза Хурсандшоҳ човандоз. Човандоз ҳаракат ки якта чори сирка байрақи боло мегзаронӣ. Юнус човандоз ҳалол партофт. Дар қара партофт. Ҳозир Юнус човандоз аз ҷамоати Сағирдашт Килимбай боло бо аспи Шодӣ аз деҳаи Чухкак асп бо номи Гитлер ҳалол партофт. Қандо табза Юнус човандоз.